марги се кӯдак аз шикастани ях ва фуруравӣ дар об. шумори ҳоҷиёни тоҷик имсол 7000 бештар мешавад. ҷанозаи боз як тоҷики кушташуда дар ҷанги Украинро ба зодгоҳаш оварданд. боз сӯхтор дар масҷид, ин дафъа дар шаҳри Ваҳдат. дар вилояти Хатлон се кӯдак дар натиҷаи шикастани ях ва фурӯ рафтан ба об ҷони худро аз даст доданд. дар ин бора Кумитаи ҳолатҳои фавқулода дирӯз 22 январ хабар дод. тибқи иттилои манбаъ, фоҷиа шоми 21 январ дар деҳаи ғаробдараи ҷамоати Балхоби ноҳияи Муъминобод рух додааст. ба навиштаи кумита се писарбача, 2 нафарашон 5 ва яке 4 сола ҳангоми яхмолак дар болои обанбори деҳа зери ях фурӯ рафта аз сармо ҷон доданд. гуфта мешавад, яхи зери пои 4 кӯдак ба вазнашон тоб наоварда мешиканад ва онҳо ба об меафтанд. яке аз ин кӯдакон Худойдоди Бахтиёри 7 сола зинда монда ва ҳоло дар беморхона қарор дорад. Кумитаи ҳолатҳои фавқулода хабар додааст, ки сокинони деҳа тани беҷони тифлонро аз об берун карда ва барои ташхис ба мақомоти интизомӣ супурданд. 2 рӯз пештар аз ин фоҷиа дар ноҳияи Ҳисор айни ҳодиса рух додааст. ба гуфтаи Кумитаи ҳолатҳои фавқулода, рӯзи 19 январ ҳангоми гузаштан аз дарёи яхбастаи Хонақоҳ, як хоҳар ва бародари 16 ва 7 сола сокинони деҳаи Гаҷак, шаҳри Ҳисор, зери ях фурӯ рафтанд. бародарро сокинон наҷот доданд, вале ҷасади духтари наврасро дертар пайдо карданд. Кумитаи ҳолатҳои фавқулода аз волидони тоҷик хостааст, кӯдакони худро дар ин рӯзҳои сард беназорат нагузоранд. имсол Арабистони Саудӣ ба Тоҷикистон барои 7000 нафар квота ҷудо кардааст. дар ин бора хабаргузори Азия Плюс бо истинод ба Кумитаи дин, танзими анъана ва ҷашну маросим хабар медиҳад. созишнома дар ин бора ҳафтаи гузашта, замоне ки ҳайати Тоҷикистон таҳти раёсати Сулаймон Давлатзода, раиси ин кумита дар Арабистони Саудӣ қарор дошт, ба имзо расидааст. ҳанӯз эълон нашуда, ки масрафи адои ҳаҷ барои тоҷикистониён чӣ қадар аст. сухангӯи Кумитаи дин гуфтааст, харҷи сафари ҳаҷ баъди дарёфти феҳристи зиёраткунандагон аз шаҳру навоҳии кишвар маълум хоҳад шуд. ёдовар мешавем, ки соли гузашта Вазорати умури ҳаҷи Арабистони Саудӣ барои Тоҷикистон дар соли 2022 беш аз 3,5 ҳазор квота ҷудо карда буд. нархи сафари ҳаҷ барои ҳар як ҳоҷӣ соли гузашта беш аз 60 000 сомониро ташкил медод. тибқи маълумоти тахминӣ, мавсими ҳаҷи имсола 19 июн оғоз мешавад. рӯзи дақиқи оғози моҳи шарифи Рамазон ва давраи ҳаҷро Шӯрои уламои Тоҷикистон эълон хоҳанд кард. ҷасади боз як марди зиндонии тоҷикро, ки аз зиндони Русия ба ҷанги Украин бурда шуда буд, ба Тоҷикистон оварданд. ӯро дар ноҳияи Ҷайҳун, яъне Қумсангири собиқ, дафн карданд. тибқи иттилои Радиои Озодӣ, Шамсиддин Қодирови 47 соларо рӯзи 19 январ дар зодгоҳаш ҷамоати 5 ноҳияи Ҷайҳун ба хок супориданд. пайвандонаш гуфтанд, 2 сол пеш ба гуноҳи қочоқи маводи мухаддир 14 сол аз озодӣ маҳрум шуда буд ва дар шаҳри Волгоград адои ҷазо мекард. моҳи майи соли 2022 ба ҷанги Украина бурда шудааст. ба писараш гуфта будааст, ки ба ҷанг меравад, 6 моҳ меҷангад ва агар зинда монад, озод хоҳад шуд, аммо кушта шудааст. гуфта мешавад, Шамсиддин Қодиров рӯзи 20 ноябри соли 2022 ҳалок шуда, ҷасадашро пас аз 2 моҳ аз Русия ба Тоҷикистон фиристоданд. дар санадҳо сабаби расмии маргашро зарба ба пой номиданд. дар 2 моҳи охир хабари марги камаш 4 шаҳрванди зиндонии Тоҷикистон дар Русия дар ҷанги Украина тасдиқ шудааст. нимашабии 22 ба 23 декабр масҷиде дар кӯчаи Абдуллозикири шаҳри Ваҳдат ба коми оташ рафт. сӯхтор соати 2 шаб аз дарвозаи масҷид шурӯъ шуда, зуд кӯли онро фаро гирифт. фарзияи дӯстдоштаи мақомот, расиши кӯтоҳ аз эътибор соқит дониста мешавад, чун барқ соати 23 қатъ шуда буд. масҷид ҳарчанд қадимӣ буд, аммо соли 2013 мардуми маҳалла онро комилан бозсозӣ карда буданд. ин масҷид яке аз масҷидҳои калони шаҳри Ваҳдат маҳсуб мешуд, ки танҳо дар дохилаш ҳудуди 1000 намозхон ҷой мегирифт. гуфтанист, ин дуввумин сӯхтори масҷид дар як ҳафтаи гузашта мебошад. 6 рӯз қабл масҷиди панҷвақтаи деҳаи Чаманистони шаҳри Ҳисор ҳам ба коми оташ рафта буд. сокинони деҳаи Чаманистон аввал гуфтанд, сӯхтор аз фарши гарм сар задааст, ки бо он масҷидро гарм мекарданд.
اما دیرتر این گفتگوها هم با وجود آمدند که سوختار از در و بام مسجد شروع شده است. مسجد دهه چمنستانی حصار گنجایشی بیش از 250 نمازگزار را داشت. در پی آن سوختار استفاده از فرش گرم در مساجد منع شد که چندی از امامان در این باره نمازگزاران را آگاه کردند. در سوختار شب گذشته مسجد شهری وحدت کسی آسیب ندید و تا این ساعتها مردم به تازه کردن باقی مانده آن مشغولند. سوختار یکباره دو مسجد در یک هفته فرضیه عمدن آتش زدن مساجد را هم به وجود آورده است.